Касе агар дар рӯзи ҷумъа аз бандаи муъмин аз дунё мегзарад, فله أجر الشهيد ووقي فتنة القبر. Расули акрам гуфт: касе ки дар рӯзи ҷумъа аз дунё мегзарад, худованд ду беҳтарини мукофота насиби ӯ мекунад. Аввалан, ҳамчунон аст, ки шаҳид аз дунё гузаштааст, аҷри шаҳида бар инсон ато мекунад. Дуюман, аз фитнаҳои қабр худованд он бандаи ҷумъа адо мекардагиро наҷот медиҳад. Хуш ба ҳоли он мард, хуш ба ҳоли он зане, ки намози ҷумъа мехонад. Худованд аз ин мукофотҳо албатта ноилш мекунад. Локин ваъиди пайғамбар барои одамое, ки адо намекунанд ҷумъаро, чи аст? Расули акрам мегӯяд: من ترك ثلاثا جمعة طبع الله على قلبه، وفي رواية الآخر فقد نبذ الإسلام وراء ظهره. Расули акрам мегӯяд: касе ки агар се ҷумъаро қасдан тарк мекунад, яъне бепарвоёна дар намози ҷумъа иштирок накунад, хо мард бошад, хо зан бошад, расулуллоҳ чӣ гуфтанд? Гуфтанд: худованд дар дили ӯ муҳр мезанад. Яъне дар дили инсон вақте ки муҳр ки зада шид, ҳамчунон аст, ки дили банда сиёҳ мешавад. وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي. Пайғамбар гуфт: дуртарини мардум аз худо ки аст? Касоне ҳастанд, ки дилҳошон сиёҳ аст. Дил ки сиёҳ шид, ту аз худо дур мешавӣ. Дар ривояти дуюме, ки ривоят карданд, чӣ гуфтааст? فقد نبذ الإسلام وراء ظهره. Каси се ҷумъаро агар қасдан ё аз рӯи тамбалӣ агар тарк кунад, ҳамчунон аст, ки ислома дар паси пушти худ гузоштааст, яъне дар ислом ҳеҷ аҳамияте надодааст.